лоиҳаи рушди фарогирии деҳот траҷери иттиҳоди аврупо аз созмони ҷамъиятии зан ва ҷомеа дар кандани чоҳ ва харидани таҷҳизоти кишоварзӣ дар ноҳияҳои ашт ва исфара дастгирӣ намудааст. Сокинони деҳаи кони намаки ноҳияи ашт солҳои тӯлонӣ бо камбудии оби ошомиданӣ ва обёрӣ рӯбарӯ ҳастанд. Оби инҷо дар чуқурии 180-200 метр ҷойгир ва одатан шӯр аст. 4 гурӯҳи истеҳсолӣ ки 70 деҳқонро дар бар мегирад, барои обёрӣ ва нӯшокӣ аз чоҳе ки дар деҳаи Бахмали боло 7 километр шимолтар аз деҳа воқеъ аст, об мехаранд. аъзои гурӯҳи истеҳсолӣ 25 гектар боғ доранд, вале давоми 4 соли хушксолӣ қариб 20 гектар зардолу нобуд шуда, танҳо 5 гектари он боқӣ мондааст, ки ҳоло ҳосил медиҳад. барои кӯмак ба деҳқонон дар доираи лоиҳаи рушди фарогирии деҳот, треҷер чоҳ парма карда шудааст. деҳқонон ба оби нӯшокӣ ва обёрӣ дастрасии кушод пайдо кардаанд. дар маросими ифтитоҳ ва супоридани чоҳ, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва ноҳия, агропром ва раёсати экологии ноҳияи ашт, созмони ҷамъиятии зан ва ҷомеа, роҳбарону намояндагони гурӯҳи истеҳсолӣ ва корманду намояндагонии ГИЗ дар шаҳри Хуҷанд иштирок доштанд.